ҳар субҳе ки бо рӯҳияи нав оғоз мешавад, метавонад ба саҳифаи тозае дар зиндагии инсон табдил ёбад. хусусан он гаҳ ки ин рӯз аз шуру мағали шаҳр дур дар оғӯши табиат оғоз мегардад. зеро баъзан инсон барои эҳсоси нерӯи тоза танҳо ба чанд қадам дур шудан аз ҳаёти пуршитоби ҳаррӯза ниёз дорад. дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ ва имрӯз тасмим дорем ки ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба яке аз мавзеъҳои зебои минтақаи аҷуки ноҳияи варзоб сайёҳати варзишӣ анҷом диҳем. моро ҳамроҳ бошед. ин нашри барнома воқеан ҷолибу хотирмон ва ғайриёддӣ хоҳад буд. имрӯз дар нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ мо ҳамроҳи кормандони ширкати ватании никсоз ба яке аз гӯшаҳои дилфиреби ноҳияи варзоб мавзеи оҷук сафар мекунем. сафаре ки танҳо барои фароғат нест, он ҳамзамон машқи ҷисмонӣ, омӯзиши тарзи ҳаёти солим, таҳкими муносибатҳои дӯстона ва эҳёи нерӯи инсонӣ мебошад. сайёҳии варзишӣ имрӯз дар ҷаҳон ба яке аз шаклҳои маъруфи истироҳати фаъол табдил ёфтааст. миллионҳо нафар рӯзҳои истироҳатии худро ба кӯҳпаймоӣ, пиёдагардӣ, кӯҳнавардӣ ва омӯзиши табиат мебахшанд. ин гуна сафарҳо на танҳо саломатии ҷисмонӣ, балки оромии равонӣ ва тавоноии фикрониро низ тақвият мебахшанд. тоҷикистон барои рушди ҳамин нави сайёҳӣ имкониятҳои бузург дорад. кишвари мо бо кӯҳҳои осмонбӯс, дараҳои сарсабзу хуррам, рудҳои мусаффо ва садҳо шашраву чашмаҳои табиӣ барои дӯстдорони сайёҳати варзишӣ беҳишти воқеист. яке аз чунин маконҳои нотакрор мавзеи оҷук мебошад, ки дар дараи варзоб ҷой гирифтааст. қадамҳои аввал ҳамеша осон менамоянд. акнун дигар танҳо овози руд, насими кӯҳӣ ва қадамҳои роҳпаймоён шунида мешавад. ҳангоми чунин роҳгардӣ инсон нохоста аз ҷаҳони пурғавғои шаҳр ҷудо мешавад. телефон дигар аҳамияти пешинаро надорад. шитоби ҳамарӯза аз хотир меравад. ҷои онро оромиши табиат мегирад. дар баъзе қитъаҳо роҳ душвор мешавад. ба мисли ин ҷо дар чунин маконҳо иштирокчиён қадамҳои худро бо диққат мегузоранд. роҳи кӯҳӣ ҳар қадар пеш меравад, ҳамон андоза табиат чеҳраи дигари худро нишон медиҳад. ин ҷо дигар аз роҳҳои ҳамвори шаҳрӣ нишонӣ нест. ҳар қадам таҷрибаи нав, ҳар гардиши роҳ манзараи тоза ва ҳар нафаси чуқур эҳсоси наздиктар шудан ба табиатро ба инсон мебахшад. акнун масир тадриҷан ба боло мебарояд. нишебии роҳ бештар мешавад ва нафаскашӣ низ тағйир меёбад. ҳар кас суръати роҳгардии худро пайдо мекунад. дар кӯҳ рақобат маъно надорад. муҳим он аст ки ҳамаи гурӯҳ бо ҳам ба ҳадаф расанд ва ин имкон медиҳад ки нерӯ сарфа шуда роҳҳои тӯлонӣ бо хастагии камтар тай карда шавад. ҳар як монеаи паси сар шуда ба инсон боварӣ бештар мебахшад. ҳар қадам нишон медиҳад ки бисёр маҳдудиятҳое ки инсон барои худ месозад, танҳо дар зеҳни ӯ ҳастанд. вақте қадами аввал гузошта мешавад, идомаи роҳ низ осонтар мегардад. аз ҳамин ҷиҳат чунин сафарҳо роҳи хуби якҷо намудани истироҳат, варзиш ва барқарорсозии қувваи ҷисмонӣ мебошанд. ҳангоми роҳпаймоии кӯҳӣ қариб ҳамаи мушакҳои бадан фаъол мешаванд. баъди тай кардани чанд гардиш ва кӯталиҳои кӯҳӣ, роҳ ногаҳон ба як майдончаи сарсабз мебарояд. аз ҳамин ҷо дара бо тамоми зебоияш намоён мешавад. аз як тараф кӯҳҳои сарсабз, аз тарафи дигар дарёчаи хурушон. болои сар осмони соф. насими салқини кӯҳӣ хастагии роҳро якбора аз байн мебарад. ин ҷо аз ҷумлаи ҳамон ҷойҳое аст ки акс ё навор наметавонад тамоми зебоии онро инъикос кунад. онро бояд бо чашм дид, бо нафас эҳсос кард ва бо тамоми вуҷуд дарк намуд. дар чунин сафарҳо ҳар нафар имконият пайдо мекунад ки аз ҳаёти ҳаррӯза дур шавад ва оромишеро дарёбад ки муддати дароз онро эҳсос накардааст. من از پاکستان هستم. نام من میشام ایمانوئل. من 1.5 سال پیش اینجا تاجیکستان آمدم. این تاجیکستان یک جای بهترین در جهان هست.
ताजिकिस्तान हाजिर पेशरफ करदे इस्तादेत همه جهان حاضر نگاه میکنید این تاجیکستان قبلا که نمیدونست وقتی که آمده بود اینجا طبیعت رو نگاه کرد کور رو نگاه کرد مردم تاجیکی رو نگاه کرد خیلی خوشش میآید من همینجا آمدم اور اینجا در طبیعت رو دیدم نفر تاجیکی رو دیدم خیلی شاد شدم اور همه نفر رو میگم که تاجیکستان بیایید ما همیشه فکر میکنیم که کار میکنیم از صبح تا شب کار میکنیم در ماشین هستیم در ساختمان هستیم لیکن این کار خوب نیست نزدیک طبیعت شدن درکار هست چند موقع استراحت کردن درکار است یک دیگر نفر رو فهمیدن درکار است دیدگاه وای ها چی کل هست روح وای ها چی کل هست از کار بیشتر صحبت کردن درکار است این خیلی خوب است ما که اینجا آمدیم خوردیم استراحت کردیم اور اینجا کو چی میگه سیاحت کوهی کردیم این خیلی زور خیلی بهترین این روزه از چند ماه خیلی خوب بود من پامیر رفته بودم کلاب رفته بودم پنجاکند رفته بودم لیکن حضرت خوجان نرفته بودم لیکن میخواستم این جای تاریخی هست خوجان اونجا میروم اونجا کو نزدیک کو هایکینگ میکنم در پامیر اینقدر کو بالای کو نرفته بودیم لیکن این دفعه میخواستیم بالای کو هم میرویم وقتی که ما کار میکنیم اون موقع با خاطر کار فقط صحبت میکنیم یا وقت نداریم فقط با خاطر کار صحبت میکنیم وقتی که اینجا آمدیم یک چیزو فهمیدیم که دیدگاه وای ها چی کل هست اور دل وای ها چی کل هست اور بیشتر یک دیگر نفر رو کمک کردیم وقتی که کو بالا رفته بودیم دیگر دست وای رو گرفتیم بالا کردیم اگر مشکل هست وای رو کمک کردیم یک دوستی صمیمی پیدا شد در تاجیکستان میگه دوست نونی دوست پولی دوست صمیمی اور اینجا خیلی خوب است ما همه نفر رو میگیم که اگر شما هر روز کار میکنید یک ماه دو ماه سه ماه کار میکنید لیکن یک ماه یک بار باید نزدیک طبیعت بیاید با هم میخورید با هم میشینید با هم چک میکنید این کار بیشتر پیشرفت میشود имрӯз қисми зиёди одамон соатҳои тӯлонӣ пушти мизи корӣ ва ё назди компютер мешинанд камҳаракатӣ тадриҷан ба тарзи зиндагӣ табдил ёфтааст ки фоидаи ба саломатӣ надорад офтоб тадриҷан ба тарафи ғарб моил мешавад сояи кӯҳҳо дарозтар мешавад ва гурӯҳ роҳи бозгаштро пеш мегиранд аммо ин анҷоми сафар нест дар пойгоҳ иштирокчиёнро машғулиятҳои омӯзишӣ бозиҳои варзишӣ муҳокимаҳои гурӯҳӣ ва як шоми хотирмон дар гирди гулхан интизор аст ҳар сафаре ки бо ҳадафи муайян оғоз мешавад танҳо бо расидан ба нуқтаи ниҳоӣ анҷом намеёбад арзиши воқеии он дар он аст ки инсон аз ин роҳ чӣ меомӯзад ва бо худ чӣ таҷриба мебарад дар роҳ суҳбатҳо бештар мешаванд кормандоне ки шояд дар муҳити корӣ камтар бо ҳам муошират мекарданд акнун дар бораи таассуроти худ аз сафар нақл менамоянд яке аз зебоии чунин саёҳатҳо маҳз дар ҳамин аст табиат миёни одамон девор намегузорад баръакс онҳоро ба ҳам наздик мекунад мо ба ҳамроҳи кормандон иқдом гирифтем ки ба саёҳати фаъол равем яъне ба кӯҳбароӣ ба роҳравӣ дар кӯҳ вақте мо бисёр дар корхона кор мекунем ин чиз моро аз табиат дур мекунад яъне мо эҳсос кардем ки мо бояд бо табиат наздик бошем яъне аз наздикӣ таъсиру эҳсоси табиатро эҳсос кунем ҳис кунем ва ин чиз ба мо як рӯҳияи баланд метиҳад ки дар оянда қобилияти кории мо афзун шавад чунки табиат ба мо қувват метиҳад ва ин қувват рӯҳияи моро баланд мекунад қувваи ҷисмонии моро ва дар корҳо қарорҳои дуруст ва
маҳорати касбии мо баланд мешавад. Ин моро ҳамчун дастаи корӣ муттаҳид мекунад ва мо боварӣ комил дорем ки ба рӯҳияи кории онҳо як таъсири калони мусбӣ мерасонад ва иқтидори кории мо низ баланд бардошта мешавад. пас аз кӯҳпаймоии тӯлонӣ ва бозгашт аз мавзеи зебоманзари Оҷук, барномаи сафар бо истироҳати фаъол идома ёфт. дар саҳн ва дохили пойгоҳ иштирокчиён ба бозиҳои гуногуни варзишӣ ҷалб гардиданд. бозиҳои варзишии фардӣ ва даставӣ на танҳо ба барқарор шудани нерӯи ҷисмонӣ мусоидат карданд, балки рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамкорӣ ва эътимоди байни кормандонро боз ҳам таҳким бахшиданд. дар чунин бозиҳо ҳар як иштирокчӣ дарк мекунад ки барои ба даст овардани натиҷаи хуб саҳми ҳар як узви даста муҳим аст. маҳз ҳамин таҷриба баъдан дар фаъолияти корӣ низ ба беҳтар шудани муносибатҳои байни ҳамдигарӣ ва баланд гардидани самаронокии меҳнат мусоидат мекунад. пас аз анҷоми бозиҳо иштирокчиён сари як дастархони муштарак ҷамъ омада аз хӯроки гарму болаззати шом баҳравар шуданд. дар фазои озоду самимии табиат суҳбатҳои дӯстона идома ёфта, кормандон аз таъссуроти худ оид ба сафар ва роҳпаймоии кӯҳӣ қисса мекарданд. баъдан машғулияти омӯзишӣ баргузор гардид ки ба масъалаҳои идоракунии самараноки вақти корӣ, таҳкими фарҳанги ҳамкорӣ ва нигаҳдории саломатӣ бахшида шуда буд. дар рафти он иштирокчиён омӯхтанд ки чӣ гуна ба нақшагирии дурусти вақт, ҳамоҳангии фаъолияти гурӯҳӣ ва риояи тавозуни байни кору истироҳат метавонанд ҳосилнокии меҳнатро баланд бардоранд. ҳамчунин ба аҳамияти фаъолияти ҷисмонӣ, истироҳати фаъол ва тарзи ҳаёти солим ҳамчун омили муҳими нигоҳ доштани қобилияти корӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. бо фаро расидани шом гирди гулхани афрохта ҳамаи иштирокчиён ҷамъ омаданд. шӯълаи гарми оташ, ҳавои мусаффои кӯҳистон ва сурудҳо таҳти навозиши гитара ба ин шаб ранги дигар бахшиданд. ҳамон роҳе ки поёнаш намебинам, ватандорист ҳамон дарде ки дармонаш намебинам, ватандорист раҳи осон шави мушкили худро ҳама ҷӯянд, раҳи осон шави мушкили худро ҳама ҷӯянд, ҳамон мушкил ки осонаш намебинам, ватандорист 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 ҳамон марде ки аз тири аду дорад ҷароҳатҳо, вале чашмони гирёнаш намебинам, ватандорист парешон гаштагонро то қиёмат нест осоиш, ҳамон ҷамъи парешонаш намебинам, ватандорист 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 ватандорист. сипас навбат ба суруди англисӣ расид. он нишон медиҳад ки суруду мусиқӣ забони умумии инсоният аст. новобаста аз забон, миллат ё касб, суруд метавонад одамонро ба ҳам наздик созад. ин лаҳзаҳо на танҳо хотираҳои фаромӯшнашаванда офариданд, балки нишон доданд ки сафарҳои дастаҷамъона метавонанд аз доираи як истироҳати оддӣ фаротар рафта ба воситаи муассири таҳкими муносибатҳои инсонӣ, рушди фарҳанги ҳамкорон ва тарғиби тарзи ҳаёти фаъол табдил ёбанд. Darling, just dive right in.
follow my lead. Well, I found the good, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I didn't give you are this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes I'll see the future, baby. I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the ground, listening to your heart. имрӯз ҳазорҳо ширкатҳои бузурги ҷаҳон барои кормандони худ сафарҳои дастаҷамъона ташкил мекунанд, зеро онҳо хуб медонанд, ки корманди солим, болида ва дорои рӯҳияи баланд самароноктар фаъолият мекунад. муносибатҳои дӯстона миёни ҳайати кормандон низ маҳз дар чунин муҳит шакл мегиранд, ки ҳамаи ин метавонад ба макони баргузории сафарҳои омӯзишӣ, варзишӣ ва фароғатии дастаҷамъона табдил ёбад. ин на танҳо ба беҳтар гардидани муҳити корӣ мусоидат мекунад, балки ба рушди сайёҳии дохилӣ низ такони ҷиддӣ мебахшад. зиёда аз 1 сол мешавад, ки ҳамроҳи оилаам дар тоҷикистон зиндагӣ мекунем. мо 4 фарзанд дорем. тоҷикистон ба мо хеле писанд омадааст ва аз зиндагӣ дар ин ҷо лаззат мебарем. ин омӯзиш ва фароғате, ки рӯзҳои истироҳат баргузор шуд, барои мо воқеан хотирмон буд. яке аз беҳтарин лаҳзаҳо он буд, ки мо ҳамчун як гурӯҳ тавонистем вақти худро якҷоя гузаронем, волейболу футбол бозӣ кардем, мусиқии зебо гӯш додем, аз таомҳои болаззат баҳра бурдем ва дар фазои самимӣ оид ба масъалаҳои муҳими фаъолияти ширкат суҳбат кардем. ҳама ин барои таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигарии мо хеле муфид буд. аммо барои ман хотирмонтарин бахши сафар кӯҳпаймоии дирӯза буд. мо ба кӯҳ баромадем. ростӣ дар баъзе мавзеъҳо ҳамагон каме нигарон будем, вале якҷоя ҳамаи душвориҳоро паси сар кардем. аз дарёча низ гузаштем ва якҷоя роҳи беҳтарини убури онро пайдо кардем. тамоми ин роҳпаймоӣ барои мо ба таҷрибаи воқеии муттаҳидшавӣ табдил ёфт. дар рафти роҳ имконият доштем бо ҳам бештар суҳбат кунем, ҳамдигарро беҳтар бишносем ва вақти хуберо якҷоя сипарӣ намоем. ба назари ман чунин сафарҳо барои ҳар як даста бисёр муҳиманд. дар муҳити корӣ на ҳамеша имконият пайдо мешавад, ки кормандон берун аз вазифаҳои хизматӣ вақтро якҷоя гузаронанд, вале дар чунин сафарҳо мо якҷоя бозӣ мекунем, хӯрок мехӯрем, кӯҳпаймоӣ мекунем ва ҳамзамон донишҳои нав низ меомӯзем. ин ҳама ба таҳкими рӯҳияи даставӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ таъсири бисёр хуб мерасонад. то имрӯз ман ба кӯли Искандаркӯл ва чанд мавзеъи дигари Тоҷикистон сафар кардаам, аммо орзу дорам, ки дар оянда имкониятҳои бештар барои шиносоӣ бо гӯшаҳои дигари ин кишвари зебо пайдо кунам. орзуи бузургтарини ман сафар ба Помир аст. беш аз ҳама мехоҳам он ҷо равам ва ин минтақаи нотакрорро бо чашмони худ бубинам. ҳар сафари чунин гурӯҳҳо маънои истифодаи хизматрасонии маҳаллӣ, дастгирии сокинони минтақа ва муаррифии бештари имкониятҳои сайёҳии кишварро дорад. аз ин роҳ рушди сайёҳатҳои дастаҷамъонаи кормандон метавонад ҳам ба саломатии ҷомеа ва ҳам ба иқтисоди сайёҳӣ манфиат оварад. сайёҳати имрӯза бори дигар нишон дод, ки табиат танҳо макони истироҳат нест. он беҳтарин омӯзгор, беҳтарин толори варзиш ва беҳтарин муҳит барои таҳкими дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ мебошад. шояд вақти он расидааст, ки ҳар як корхона, муассиса ва ташкилот дар баробари фаъолияти ҳаррӯза ба истироҳати фаъоли кормандонаш низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намояд, зеро дастаи солим, муттаҳид ва болида метавонад ба ҳадафҳои бузургтар ноил гардад. ҳамин тавр истироҳати ҳақиқӣ дар ҳаракат аст, дар кашфи роҳҳои нав аст, дар шинохти табиат ва шахсияти худ аст, зеро ҳаракат ин худ ҳаёт аст.